ассалому алайкум. Боз як хонаи фурӯшӣ аз ин тараф роҳ ба сӯи Ваени Гарадок, канечкаи Маршрутаи 58. Аз ин тараф бошад роҳ ба сӯи Табачка, ҳавлии Табачка. Бинои фурӯшии мо аз 3 блок иборат аст. Хонаи фурӯшии мо дар блоки байн, подъезди байн ба ҷойгир мебошад. Шашум ошёна. Ана ин бошад пеши бино, пеши хона мешавад, пеши дом мешавад. Хонаи фурӯшии мо мана ин блоки подъезди байн, шашум ошёна. Боз дом бо худаш таваққуфгоҳ дорад. Дар таги дом таваққуфгоҳ ҷойгир мебошанд. ана ин бошад таваққуфгоҳи ҳамин бино мебошад. таваққуфгоҳи ҳамин бино. ана ин бошад даромадгоҳи подъезд. даромадгоҳи подъезд мебошад. Лифти грузовой дорад. ана ин лифташ мебошад. лифташ мебошад. аз ин тарафи дасти чап хонаи фурӯшии мо мана ин дар мебошад. мана ин бошад даромадгоҳи хона. мана ин перехожая. ин бошад роҳрав. рост ба рости мо ҷои кухня аст. ҷои кухня бо худ витишка дорад. чизе ки дар навор мебинед бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. чизе ки дар навор мебинед бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. фишори обашам хеле хуб аст. дар масъалаи обу свет ягон танқисӣ нест, ягон мушкилӣ нест. пастаяни об ва свет дорад. лифташам пастаяни кор мекунад. мана ин бошад меҳмонхона. инаш меҳмонхона. кондитсионер дорад. меҳмонхона. ташлоб ва ҳамомаш бошад алоҳида алоҳида мебошад. мана ин чизе ки дар навор ҳаст бо чизи чорааш фурӯхта мешавад. ин бошад ҳамомаш. мана инаш ташнобаш, оёдхона. ин бошад оёдхона. мана инаш бошад спальни, хонаи хоб. спальни, хонаи хоб мебошад. ба ҳамин навори мо тамом шуд. ба охир расид. раҳмат барои диққататон.